ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. шунавандагони азиз, имрӯз нақшаҳо дигар чиз буд. мехостам анамин картинкае ки баромад, анаминро аввал гуфтам таъбир намоям, лекин комментария ки омад дигар гуфтам ба саволҳои комментария ҷавоб медиҳам. бародароне ки инро тамошо доранд, иншоалло баъд аз ин ки ин комментарияҳоятонро мебинем, ин пасон ин наворам равон мекунам. навори ин мисол анатомияи сари инсонам, иншоалло тамоми вуҷуди инсона мо чикор мекунем, таъбир мекунем. ҳамроҳи мо бошем. оғоз мекунам. ҳар касоне ки доиман моро гӯш мекунанд медонанд ки мо чӣ хел ҷавоб медиҳем. савол медиҳанд дар комментария, мо як бахш дорем, мисол ки ҷавоб ба саволҳои комментария, ва мо омада 12 комментария омадем. ҳар як комментария аз 3, 4 то 5 хоби комментария нависонро мо таъбир мекардем. имрӯз ҳам омадааст. мехоҳам ба онҳо ҷавоби муфид ва дастрас бидиҳам. бародаре аз мо пурсидааст, мард хоб мебинад, дар хобаш мӯи сари худро метарошад ё ин ки кӯтоҳ мекунад? мақсад чӣ таъбир дорад? бародари дигар пурсидааст, самалиёт дар хоб чӣ таъбир дорад? пур аз одам бошад. салом, лампочка дар хоб чӣ таъбир дорад? саволи дигар, ананас дар хоб чӣ таъбир дорад? барои он ки дар мевагиҳо нест. ман як бахши дигар таъбири хобҳо мевагиҳоро карда будам. ин бародар мега ананас нест. иншоалло ҷавоб медиҳем. саволи дигар омада буд, салому алайкум, ман як зан ҳастам. хоб дидаам ки кӯдак дорам, вале намедонам ки шавҳар дорам ё не. фақат кӯдак дар дастам ҳаст. ман кӯдакро шир дода истодаам. саволи дигар, салом, ман як занам. хоб дидаам ангуштарин дар дастам кардаам. чӣ таъбир дорад? анамин бо саволҳое ки дар комментария ба мо омадааст. иншоалло ҷавоб мегардонем. оғоз мекунем ба саволҳо. бародаре аз мо тамошо кардааст. дар наворҳои пеш мевагиҳоро ва дар он ҷо ананас набудааст ва пурсидааст ананас чӣ таъбир дорад. албатта ананас дар хоб аз он шаҳодат медиҳад ки дар корҳоятон шуморо комёбӣ интизор аст. нафари дигар пурсидааст, лампочка дар хоб чӣ таъбир дорад? дар хоб дидани равшании лампочка нишонаи тавлиди писари зебое аст ки дар ҷомеа мавқеи баландро соҳиб шуда, ҳамчунин садои хуш насибаш мегардад. саволи дигар омадааст, гуфтааст ки ман мӯи сарамро метарошам ва ё ин ки кӯтоҳ мекунам. нафаре ки дар хоб дар кафи даст ва тамоми рӯи худ мӯи сар мебинад, қарздор мешавад. ҳамзамон мӯйро кӯтоҳ кардан ба давлат ишора мекунад. агар нафаре дар хоб мӯи баданашро бо ягон олот тоза кунад, агар бой бошад муфлис мешавад ва агар камбағал бошад бой мешавад. рафту мушкиливу ташвиш дошта бошад рафт мегардад. бемор бошад шифо меёбад. қарздор бошад қарзашро бармегардонад. хулас ҷавобатро ба фикрам бародар гирифтем. нафари дигар хоб дидааст, як зан будааст, гуфтааст ки ангуштарӣ дорам. агар ангуштарӣ, мо ангуштариро дар навоҳо пешна карда будем, як мард хоб дида буд ва барои зан чӣ таъбир дорад ангуштарӣ? ангуштарӣ барои зан молу давлат, ҳиммату одамгарии баландро нишон медиҳад. нафари дигар дар хоб дидааст, гуфтааст дар оғӯшам кӯдак аст ва намедонам шавҳар дорам надорам. вақте шумо комментария мекунем, хубтар фаҳмонем. шумо дар асл дорен, шавҳар надорен,
برای همین مرا ضرور میاد که برای به شوهر برای شوهردار تعبیر کنیم. البته طفل در بغل بسیار خوب است، خوش است، برای تبعیدی را شاد کردن است و تعبیر برای دختری که صاحب شوهر است در اصل صاحب یکی از دختر زیبایی می شود و اگر مرد اگر شوهر نکرده باشد یک مردی مجرد خریدارش می شود، انشاءالله آیلدار می شود. طفل خوب است هم برای به شوهر هم برای شوهردار. نفر دیگر هواپیما خوابیده است. اکنون هواپیما در تعبیرهای معاصر می دراید. ما یک همین تعبیرنامه ما چی است؟ هواپیما یعنی خوابنامه معاصر است. هواپیما معاصر نمیدونه. در دوره ابن سیرین، کرمانی و دیگر تعبیرگران نبود. از همین سبب بسیار از تعبیرگران زمان معاصر سمالیات را همچون رمز نه، خیلی که از گفتیم کودک رمز، سمالیات رمز نیست، همچون یک آگاهی است. اگر سمالیات رفت و در هوا سکوت کرد، این نشانه آگاهی از جانب الله جل جلاله است. و همچنین مؤذنان هواپیما را به سفر نیز وادار کردند. اگر آدم باشد همراه آدم ها به سفر میبرند. و خلاص تعبیر هواپیما رمزی نه و آگاهی است. این بود یک چند کامنتاری که به ما آمد، سوال ها ما به خاطر خدا جوابش کردیم. باقی سربلند و پیروز.